дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мутахассисони Роспотребнадзор барои баррасии вазъи эпидемиологӣ ба Тоҷикистон меоянд. ҳалокати 3 нафар зери тарма дар ноҳияи Айнӣ ва ҳушдори Кумитаи ҳолатҳои фавқулода. Боздошти як имом-хатиб дар Кӯлоб. Русия хатсайри нави мустақим ба Тоҷикистонро боз мекунад. ақаллан ба 3 гона ворид мешавад пешбинии ситораҳо аз шанси манижат дар Евровидение. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. Салом. як гурӯҳи мутахассисони Роспотребнадзор рӯзҳои наздик барои таҳлили вазъи эпидемиологӣ ба Тоҷикистон меоянд. дар ин бора сафири Русия дар Тоҷикистон Игорь Лякин Фролов зимни мулоқот бо вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода ибрози андеша кард. тибқи иттилои дафтари матбуотии вазорат зимни вохӯрӣ сафири Русия иттилоъ додааст ки бо назардошти натиҷаи ҳосилшудаи 17-умин ҷаласаи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Русия оид ба ҳамкории иқтисодӣ ки санаҳои 8-9 феврали соли равон дар шаҳри Москав баргузор гардид, рӯзҳои наздик ҷиҳати таҳлили вазъи санитарию эпидемиологии Тоҷикистон мутахассисони хадамоти федералии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони Русия Роспотребнадзор ба Тоҷикистон ташриф хоҳанд овард. ба иттилои манбаъ, дар ҷараёни сафари кории хеш ба Тоҷикистон дар назар аст ки мутахассисони Роспотребнадзор аз озмоишгоҳҳои кишвар боздид намуда, ҳамзамон бо табибони тоҷик вохӯрӣ ва табодули таҷриба намоянд. ёдорас мешавем ки чанде пеш мақомоти Русия эълон карда буд ки мутахассисони Роспотребнадзори Русия барои арзёбии вазъи эпидемиологӣ ба Тоҷикистон сафар хоҳанд кард ва хулосаи онҳо дар ситоди пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар Русия баррасӣ мешавад. тибқи иттилои дафтари матбуотии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон тарма дар назди корхонаи муштаракии Тоҷикистону Чин Кооператсия 19 фаромадааст. ба иттилои манбаъ, дар натиҷа 3 корманди корхона, 1 сокини 51-солаи ноҳияи Айнӣ ва 2 сокини 40 ва 33-солаи ноҳияи Шаҳри Нав зери барф ҷон доданд. манбаъ мегӯяд ҷасадҳо аз зери тарма бароварда шуда ба мақомоти дахлдор супорида шуданд. гуфта мешавад бо сабаби боришоти шадиди рӯзҳои охир дар қаламрави кӯҳистонии Тоҷикистон хатари фаромадани тарма ва сангрезаҳо боқӣ мондааст. вазъи пуршиддат дар роҳҳои кишвар боқӣ мондааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз аҳолии кишвар хостааст ки аз сафар ба ҷойҳои хатари тарма фароида шуда худдорӣ кунанд. бинобар иттилои дарёфтии Спутник Тоҷикистон санаи 5 марти соли равон имом-хатиби яке аз масҷидҳои шаҳри Кӯлоб бо иттиҳоми ҳамкорӣ бо созмонҳои террористӣ боздошт шуда буд, аммо мақомот ҷузъиёти ин боздоштро ирғо накарданд. маркази матбуотии Кумитаи Дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт 5 марти соли равон Маҳмад Содиқ Саидов имом-хатиби масҷиди ҷомеӣ ба номи Ҳоҷи Абдулғаффори маҳаллаи Нонбои поёни шаҳри Кӯлоб аз сӯи кормандони мақомоти амнияти кишвар бо иттиҳоми ҳамкорӣ бо ташкилоти экстремистию террористии ҳизби Наҳзати Исломӣ боздошт шудааст. тибқи иттилои ба даст омада, ном бурда бо сӯистифода аз мавқеи имом-хатибӣ ба манфиати ташкилоти террористии фавқузикр фаъолият менамудааст. Маҳмад Содиқ Саидов 29 сол дошта аз соли 2016 инҷониб ҳамчун имом-хатиб фаъолият менамуд. вобаста ба масъалаи мазкур тафтишоти пешакӣ идома дорад, гуфтааст манбаъ. ба ширкати ҳавопаймоии русии Уральские авиалинии иҷозат дода шудааст ки ҳафтаи 3 маротиба аз Перм ба Тоҷикистон парвозҳои иловагӣ анҷом диҳад. агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ ба парвозҳо аз як шаҳри дигари Русия ба Тоҷикистон иҷозат додааст, менависад сомонаи ин ниҳод. Уральские авиалинии дархостро барои парвозҳо ба 2 шаҳри Тоҷикистон тавассути хатсайрҳои Перм-Кӯлоб ва Перм-Қӯрғонтепа ҳафтаи 3 маротиба тасвиб кард. ҳамзамон гуфта мешавад ки ин парвозҳо ҳанӯз дар ҷадвал нестанд. ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ танҳо ба хатсайрҳо роҳ дода шудааст. иҷозатномаи ҳуқуқи парвози ҳавопаймоҳоро медиҳад, аммо ширкатро барои иҷрои ин вазифа вазифадор намекунад. ғайр аз ин хабар дода мешавад ки агентияи федералии нақлиёти ҳавоӣ парвозҳоро аз Перм ба Қирғизистон, Ӯзбекистон, Миср, Амурати Муттаҳидаи Араб ва Урдун иҷозат додааст.
ситораҳои тоҷик аз шанси манежа сангин дар узмуни байналмилалии евровидение некбинанд. ба ақидаи онҳо таронаи ин зодаи тоҷикистон ки дар узмун русияро намояндагӣ мекунад ақаллан ба сегонаи беҳтаринҳо шомил мешавад. пирӯзии мутлақро низ ҳунармандони тоҷик дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон истисно накарданд. беҳрӯз Зевров, продюсер ва овозхон мегӯяд, манежа тамоми имкониятҳоро барои пирӯз шудан дорад. ба гуфтаи ӯ тӯли 10 сол аст ки евровидениеро пайгирӣ мекунад ва мусиқии тоҷик духтар ба узмун бисёр мувофиқ аст. тахминан Ниёзова, ки таҷрибаи ширкат дар узмунҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар давраҳои аввали евровидениеро дорад, манежа сангинро овозхони на танҳо боистеъдод, балки тавоно меномад. Ниёзова соли 2018 дар Беларус байни ҳунармандон барои ширкат дар евровидение рақобат карда буд. ӯ аз як давраи озмун гузаштаву дар давраи нимниҳоӣ интихоб нагардида буд. Ниёзова мегӯяд, рақобат дар чунин озмуни сатҳи байналмилалӣ бисёр калон аст. Ҷонибек Муродов, овозхони попи тоҷик, иштирокдори озмунҳои байналмилалӣ ба монанди Юрмала ва нафаре ки бо ҷомеаи мусиқии Русияву Аврупо ҳамкорӣ дорад низ ба шансҳои манежа дар озмуни евровидение хушбин аст. ба қавли ӯ низ маҳз навгониҳо дар суруди зани рус ба пирӯзӣ мусоидат мекунад. аврупоиҳо мардуми раҳмдиланд. ба фикри ман чандтарафа бояд барор кунад то ҳунарманд дар озмун пирӯз шавад. муҳим тарона бояд барои аврупоиҳо шинос ва хит бошад. аз тарафи дигар иҷрои он дар озмун ва пешниҳоди ҷолиб метавонад сарнавиштсоз шавад, таъкид мекунад Ҷонибек Муродов. ёдрас мешавем ки Russian Women манежа сангин ҳамагӣ як рӯз пеш дар канали евровидение нашр шуд ва то имрӯз аллакай ҳудуди 900 000 нафар аз он тамошо карданд ки 47 000 кас писандиданд ва 22 000 кас зери он шарҳ навиштанд. корбарони сайти евровидение қайд карданд ки ин тарона аз Русия барояшон як чизи нав аст ва писанд омад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо таъинсиятиву некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.